ассалому алайкум бардори азизам ва касат созаи хубин. ҳозир Салмон қати гап задам берӯзи Тағои Муродзодае ки як аъзои гурӯҳи 24 берӯзи арӯсакш меган о занша қати афғон қапидан ку худаш қапидая бо ҳеч гуфта натунистай ҳами хеле телефонш мекунам телефона намебардора. ман ҳамин берӯза гуфтанидам ки чем ҳами хеле чай мучахарат ҳар рӯз як таята зоида сар доданда ҳамин як ҳаме зои тарбияш мекард хуб набуд. берӯзи ки берӯзи арӯсак эо чағар скоро видеота ждат ки дарӯи намезидам ира аламаш карда видеора нарушение задан оли я видеои бомба мекунам бомба. سلمان جان کار خوب نمیکنی تو ینگه گوشیشو خاموش کردی من نمیتونم زنگ بزنم حالا چیکو یک کار کن گوشی بهش بدی سخنهای خوب میزد خدای شبایش خوابم نمیآید حالا بیخی بیخواب شدیم معتاد